ассалому алайкум карбонавани азиз, ба канали Кулчақанд хуш омадед. имрӯз ҳалвои суҳон омода мекунем ва маводе ки лозим аст заъфарон, ҳел, писта, таҳин ва шакар. ва аз кадом таҳин ман истифода мекунам? Агар шумо дар шаҳри Душанбе ҳастед, ман аз ананинаш истифода мекунам. мо аз ин дар ҳалвои ардаҳам истифода карда будем, агар дар ёдатон бошад. ва қадами якум мо заъфаронро дам мекунем. инҷо як қошуқча заъфарон аст. заъфаронро хуб хурд мекунем, бо дастам кунед мешавад ва онро дам карда канор мегузорем. хуб шурӯъ мекунем. бисмиллоҳирраҳмонирраҳим. якум шакарро то ба мерезем, дар ҳарорати миёна мегузорем ки шакар пурра об шавад. ва агар дар ёд дошта бошед, мо ин амалро дар кулчақанди сникерс ҳам карда будем ва шумо аз ин амал аллакай огоҳ ҳастед. видеоашро агар дида бошед медонед. мегузорем ки шакар пурра об шавад. шакар пурра об шудааст. акнун тобаро аз рӯи ҳарорат мегирем ва заъфароне ки қаблан дам карда будем, аз он як қошуқ меандозем ва баъдан ҳел ва таҳин ардаро илова мекунем ва хуб омехта мекунем. инҷо чизе ки муҳим аст он аст ки мо бояд чӣ қадар зуд кор кунем ва ҳамаи ин корҳоро дар гармии анамин ҳалво анҷом диҳем. ва ҳоло ҳалворо ба коғази равғанин мерезем.